барои дар филм бозӣ кардан чӣ кор кунем? Хондан дар кор ҳаст ё не? Салому алайкум дӯстони азиз. Дар ин видео мехоҳам ба яке аз комментариҳо ҷавоб диҳам, ки дар бораи дар филм бозӣ кардан пурсиданд. Дӯстони азиз, барои дар филм бозӣ кардан ягон намуди курс ё ки ягон намуди донишгоҳ хондан ҳатмӣ нест. Агар ки истеъдод бошад, аз паяш шавед, ин имконаш ҳаст. имкони дар филм бозӣ кардан. Масалан, ман худам вақте ки ба Instagram дар ёд надорам дар кадом шабака буд, яъне дар кадом сайт буд, регистратсия кардам ва баъди 3 рӯзаш бошад, ба ман занг заданд, ба ҳаминҷо биё гуфт. Рафтам ба офисашон, ба ман пешниҳод карданд, ки ба 2 филм ҳаст, яъне филми аввал ин филми Баба, ки ҳамон замон идома дошт, филми дуюмаш ин филми Яргӣ. Он ҳам дар ҳамон давра хело машҳур шуда истода буд. Дӯстони азиз, барои дар ин филмҳо бозӣ кардан ба ман пешниҳод карданд, ки дар аввал бояд ман 1 ҳафта курс мегузоштам, яъне ки курси ба мисли машқ кардан. Баъди 1 ҳафта, вақте ки омӯзишро ман мегузарам, яъне таҷриба бисёртар мегирам, баъди он ман бояд ба саҳна мебаромадам. Вале мутаассифона рафта натавонистам. Сабабаш он аст, ки он қадар аз паяш нашудам, аз пайи дигар корҳо шуда онро эътибор надодам. Дӯстони азиз, ҳамин тавр барои дар филм бозӣ кардан шарт нест. Махсусан дар ҳамин Туркия, дар Стамбул имконият хело бисёр аст. Фақат ки аз паяш шавед, ин имконаш ҳаст. ҳатман як роҳи ҳаллаш пайдо мешавад.